кубоки Тоҷикистон гирифта будем. асосан дар қисми якум шансҳои бисёр доштем. бовар кунем заҳмати сахт кашидем. боду ҳавоам тарафдори о шид. ҳамин ҳолатҳоро коркард намекунед? чаро не кор мекунем, бисёр кор мекунем. мо дар зодгоҳи собиқ бозингарони маъруфи помири душанбе Геннадий ва Игор Черевченкоҳо қарор дорем. собиқ қумсангир ва ҷайҳуни ҳозира. ҷайҳунро дар чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол дар лигаи якум дастаи дӯстӣ муаррифӣ мекунад ва ҳоли ҳозир мо барои ин никоси вазъи феълии дастаи дӯстӣ ба ин ноҳия сафар кардем. футбол ба қумсангири собиқ хело барвақт омадааст ва қумсангиро ноҳияи футболӣ номидан мумкин аст. мактаби футболи ноҳия Геннадий ва Игор Черевченкоҳо бар ин футболбозони шӯҳратёрро ба футболи тоҷик додааст ва на фақат. саршавии футболи қумсангир соли 60 сар шуда буд. инҷа аввал командаам строитель қумсангир ном дошт. инҷа бисёр бачаҳои ҳар районҳо бозӣ мекарданд. баъд ав команда механизатор шид соли 70. соли 64 кубоки Тоҷикистон гирифта будем. инҷа дастпарварони бисёр командаи мо, мисол Геннадий Черевченко, Володя Долганёв, Скачков Серёга, аввал худам дар командаҳои якум лигаи помири душанбе бозӣ кардагӣ. мутаассифона бо иллатҳои мухталиф таи солҳои охир футбол дар ноҳияи ҷайҳун коҳид ва фақат бо иродаи бархе аз футболдӯстдорон дубора эҳё гаштаву дастаи дӯстӣ инак дар лигаи якуми мамлакат бозӣ мекунад ва ба гуфти Баҳодур Холиқзода кор дар ин ҷо аз таъмири варзишгоҳ оғоз шуд. дар ҳамин натиҷа як кӯшиши ғайрата бо дастгири соҳибкорои ноҳия бо ташкил кардем ҳамира як майдоне ки бисёр заҳмати сахт кашидем. бовар кунем заҳмати сахт кашидем ва як майдони хуб ки ҳозира ина шумо медонед ки дар майдон бовар кунед дар як сатҳи хуб қарор дорад. мо як рӯзи машқи дастаи дӯстиро сабт намудем. усулан машқи даста аз таҳлили бозии қаблӣ оғоз мешавад. бозиро хайхтон дидем чӣ хел буда. бозӣ як хел буд ва ям бисёр як хел бозӣ кардан. шумоам ҳуҷум бисёр карден, не ки касе хатогиро истифода бурд ғолиб шуд ва ё хатогии моро истифода бурдан ғолиб шуданд. агар мо хатогии ва ёро истифода мебурдем дар ҳуҷум, асосан дар қисми якум шансҳои бисёр доштем. бахтиёр, мебинам ки тамринҳотон аз тавсияҳо оғоз мешаванд ва аниқараш аз таҳлили бозии пешина шуруъ мешавад. вақт диде ки бояд даста ба бозии пешомад меомадагӣ он хатое ки дар бозии гузашта кардан накунанд ва ҳаракат мекунем бо хубтар амалҳои хубтар кунанд ки то мо ғолиб боем. бахтиёр ҳакимов ҳамагӣ пеш аз оғози мавсим ба даста даъват шудааст ва ба гуфти ӯ кор шурӯъ шудаву ва тағйиротҳоро дар бозӣ ва ҷадвали чемпионат метавон интизор шуд. мо ин дастаро нав қабул кардем. бо даста хеле хуб кор кардесем. ана пеш аз оғози чемпионат, яъне 2-3 рӯз мондан мо омадем. ҳатто ман бо тими мунтахаби 15-солаи духтаро дар Бангладеш будем, дар Бангамата иштирок кардем. аз ин сабаб дар бозии якум ҳатто набудам. барои ин даста камодӣ бисёр дорад. кор карда истозем хеле ози хуб шудага. бачаҳои ба моҳарат хеле бисёр аст дар ноҳияи ҷайҳун. барои ин ҳаракат кардем, кор карда истозем то дар ҷадвал ҷои худро хуб кунем. бахтиёр, дидам ки дар вақте ки таҳлил мекардед бозиро ба бачаҳо гуфтед ки дар ин ҷо ва он ҷо камбудӣ доштанд. яъне бачаҳо нақшае ки шумо мегузоред иҷро намекунанд ё ин ки дар як бозӣ ҳамин гуна шуд? не, ба ваё бисёраш омӯхта нест. ҳамин чизое ки ман метиҳам, чизое ки ман мегӯям, ваё дар рафти бозӣ омӯхта нест. бар 1-2-3 бозӣ намешад, барое ки мо вақт надоштем ки бозиҳои рафиқона ин вақт надоштем. барои ҳамин бачаҳо омӯхта нестанд ва бозӣ аз бозӣ вақте таҷриба мешавад омӯхта мешаванд, хеле хуб мешавад. мо дар ҷом бозӣ кардем, бачаҳо хеле гӯш кардан, хеле хуб шуд, коромон барор гирифт.
ҳаво дар ҷайҳун хело тафсон аст, аммо ба гуфти сармураббӣ бачаҳо ки усулан ҳама бачаҳои маҳаллиянд мушкилоти мутобиқшавӣ надоранд. бисёр бачаҳо маҳаллия дар ҳамин ҷо зиндагӣ мекунанд, ин ҳаво бо айно ошно ҳастанд. мо тамринро аз як қадам ба ду қадам ба се қадам ҳамхелӣ карда ба ино шинос карда гармиро ино омӯхтагӣ ҳастанд, он қадр халал намерасонад, хуб аст. аммо Эроншоҳ Равенов аз баланд шудани ҳарорати ҳаво таи рӯзҳои ахир хавотир аст. беҳад гарм шудааст. Хеле гармиро солҳои зиёд надида будем. Ман дар ёд надорам ки хеле гарме ки ҳамин ҳафта ҳаминҷо шудааст. аслан дӯстӣ аз ҳавои тафсон ки ба рақибон чандон хуш нест истифода мебарад, аммо ҳамин бозӣ ки қатъи барқчӣ шуд, боду ҳавоам тарафдори о шид, ҳаво хунук салқин буд, борон борид, истифода бурда. Бачаҳо беҳад соз бозӣ карданд. Нисбати мо бозӣ бисёр карданд. дӯстӣ айни замон дар ҷадвали мусобиқа дар мақоми 11 қарор дорад ва мусаллам аст ки бозии даста беҳбудиро мехоҳад. масъалаи даъвати легионерҳо бошад ба даста аз масоили умда маҳсуб меёбад, зеро бо иллати камбуди молӣ даста трансферҳои бузург анҷом дода наметавонад. аксарияти командо аз бозингарони чӣ хеле ки мегем ба забони ҳамин футбол легионеро аз ҳамин легионеро вобастагӣ доранд. мо ки дар даста он маблағе ки лозим аст барои легионер надорем. аксарияти ҷавоное ки ҳаминҷа бозӣ мекунанд аксарияти ҷавонои маҳаллиянд бозӣ мекунанд. мо ҳамун гуфте ҳамун надорем, ҳамун қудрате ки мо легионер ё ки аз дигар командаҳо файрод карда дар дастаи мо бозӣ кунанд. як-ду нафар аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ даъват кардагӣ ҳастем ва дигар ҳамаст аз бачаҳои маҳаллӣ аз ноҳияи Ҷайҳун ҳастанд. агарчи даста қудрати харидории легионерҳоро надорад, аммо бархе аз гузаришҳо ба ҳар сурат ин мавсим сурат гирифтанд. хушбахт Миров аз дастаи Паншер ки дар лигаи олӣ бозӣ мекунад ба дӯстӣ гузашт. хоҳиш кардем, бисёр бозингари хуб буд, ҳимоятгари командаи Паншери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ буд. мо қатиш ҳам суҳбат шудем, илтимос кардем барои дастгирӣ кардани ҳамин дастаи мо розӣ шиданд барои бозӣ кардан. бисёр бозии хуб нишон дода истодааст. ба гуфти сармураббӣ қариб тамоми мавқеъҳои даста заъфият доранд. дифогаромон бисёр дифогаро дар кор ҳастанд. ним ҳимоятгари марказӣ ба мо намерасад ки ҳимоятгари хуб бошад ва дар ҳамла як-ду нафари дигар дар кор ки ҳамроҳи Эроншоҳ кор кунад. ҳангоми таҳлили бозии мураббӣ аз бозии ҳуҷумкунандаи даста, Эроншоҳ изҳори нигаронӣ кард. Эроншоҳ 2-3 як ба як баромадӣ зада натонистӣ. ин ҳисоби чӣ мешавад ки таҷрибамон хуб нест, тайёр нестем, даста ҳолиам ҳаст аст. хуб мешавад агар бисёртар кор кунем. иштибоҳ дар он буд ки дар қисми аввали бозӣ 3 бор ман як ба як баромада худам зарба назада ба ҳамдастаам пас додам ки сабаби вай зарба зада ба дарвоза натонист. туп аз дарвоза берун шид. барои ҳамин ҳар бозӣ мураббӣ маро таъкид мекунад ки вақте ки адин баромадӣ кӯшиш як ба як баромадӣ кӯшиш кун худат зарба зан, боки кори ту фақат гол задан аст. аммо ман як хеле хислат дорам ки бояд худам гол назадам, вақте ки ман гол задам бояд ҳамдастонам ҳам гол зананд. аз ин сабаб ба андешаи ту барои форвард ин хислати хуб аст ё бад? хислати хуб аст. вақте ки ман як гол занам, 3 гол бозӣ ба ҳисоби рақибон бошад, гол ба дастаи мо чӣ фоида меёвад? дар ин радиф насли навраси даста ба оҳистагӣ аз худ дарак медиҳад. онҳо хуб медонанд ки номбардори як қатор бозингарони саршиноси тоҷиканд.
дина суҳбати дар бораи Геннадий Черевченко буд. Бачаҳо гуфтаиста буданд ки инҷо хуб аст. Соле Рустамов бозингари Помир мебошад ва ҳам зодгоҳи ҳамиҷа аст. Бо ҳамроҳи мо бо даста кор мекунад. Ино аз инам хабар доранд. илҳомҷон чанд сол шуд ки дар даста бозӣ мекунед? дар даста якумнига якум сол аст. Ки даъват кард ба дастатон? Сардори даста. ин футбол ба хонишат халал намерасонад? Не, М? не. аз бачаҳои бо таҷриба чӣ меомӯзӣ? хеле чизҳо омӯхтам. Ба қатияшон кор карда чанд қад комбинатсияҳо ёд гирифтам, чанд қад чизҳо ёд гирифтам. дар ҳамаи бозиҳо ширкат варзидӣ? Бале, бале. мушкил нест Не, барои не. ту? Кор карда осон аст ба ман. бо бачаҳои таҷрибанок бозӣ карда? Бале. дар кадом мавқеъ бозӣ мекунӣ? мавқеъ позашидник, ним ҳимоятгар. дар ҳамин мавсим чанд гол задӣ? иёл назадам дар назадаи? не. ва ту пас намедиҳанд ё ки Не ҳасту ҳолат нашудааст? Не. аз ҳама бозие ки барои ту хотирмон буд кадом бозӣ буд? дастаи чи Шомансур душанбе. бо дастаи Шомансур Бале. бозӣ карданат? чаро дар хотират мондааст ин бозӣ? барои он ки чанд паси головар додам. бисёр хуб, муваффақият барот. раҳмат. ин ҳангоме ки бачаҳо дар як гӯшаи майдон тамрини худро идома медоданд, ман бо дарвозабони даста Ёр Маҳмад дар як дарвоза машқ мекардем ва ман хостам ки маҳорати дарвозабони дӯстиро бо зарбаҳои олиҷаноби худ бифаҳмам. ҳоли ҳозир якҷоя мебинем то кадом андоза дарвозабони дӯстӣ метавонад пеналтиҳои маро бигардонад. меҳмоннавозӣ кардӣ ё ки воқеан ҳам голу сар додӣ? хаг ҳардушонам бигем хато намекунем. Ёр Маҳмад чанд сол шуд ки ба футбол машқ мекунӣ? ман ҳами синфи 6-7 будам ки ҳами ба ҳами чи омадам. ҳам вартаристӣ шавқам буд ки ҳами калон шам ҳамхи вартарист шам. ҳами ҷам стадион да меомадем машқ мекардем, стадиони марказӣ. хай мактаб да ҳам бозӣ мекардем, мактаб да бо дига шароити варатамон набуд, сумка мемондем. хай ҳам мактаб да майдаакӣ монд. ҳаҷми ҳамон дарвозатон чанд буд ҳамон вақтҳо? вақте ки ду сумкаро ба истилоҳи мемондем, чанд метр буд? уҷа ки майда будем, сета мемонем. ман барои фоидаи худам калонтараш мекардам ки камтар бо чӣ кунам ки ҳам варатҳои калон бо дигаан ку. яъне аз аввал тасмим аз дошти? аввал фикрмон дами вартаристӣ буд, дарвозабонӣ ки ҳамихе калон шам ба ҳами чӣ бирасам. аввалин бозиятро дар футболи касбӣ ёд дорӣ? соли 2012 буд бозӣ кардам. ҳамиҷа байни чиёмон мешид, ҳами қишлоқҳомон. ҳамиҷа бозӣ кардам, ҳами як команда да якум бор бозӣ кардам. хай соза ки якум бор оқат чи ҳам набудем. устозами чимон ҳуй шид, дига ҳам омадем да ҳами аввал баъд як дем лига қимсангӣ ҳам ҷайҳун ҳуй кард. ҳамиҷа сар карда ина то ҳамин рӯза расидем. аслан расман ки даъват кард туро ба даштаи дӯстӣ? мара аввалин бор акаи соле тренермон буд. аввал ҳамон кас даъват кард ки ҳамиҷа бозӣ кунем. хай мо омадем, ҳам одамомон ҳастанд, ҳамо ҳамсоямон хатшон омадем, ҳамиҷа бозӣ кардем. ростига Ёр Маҳмад, ба андешаи ту ҳамин дарвозабони хуб бояд чӣ сифатҳоро дошта бошад? масалан чолокӣ, намедонам қаду қомат ё ин ки дастҳои дароз? ҳама чиз ҳами қадам ҳастай гап, барое ки тӯпое ки угулда мераванд варата калон, қадам бисёр чӣ мекунад, нақшбозӣ мекунад. баъд ҳам техника ҳам ҳами чӣ ҳастай бисёр ҳами ҳушёрчитар бошида, ҳам реаксия тезтар боша ки ҳамун тӯпа дарёв кунӣ. ҳозир ҳам бозингарои мо ҳам хеле соз шидагиянд. баъд хатшон Ёр Маҳмад, дар футболи калон бархе дарвозабонҳое ҳастанд ки берун аз ҷаримагоҳ мераванд, бо пой зиёд бозӣ мекунанд, масалан Ноер. ҳамин хислатҳоро дорӣ? аслан ҳамин хислатҳо ба ту маъқуланд ё ин ки дарвозабон ба фикри ту танҳо бояд ба даст бозӣ кунад? ҳастаи моментҳое мешаванд ки мебрӯй пасит битан мерай, мебрӯй мезанӣ, ё ки ҳамихе моментҳо як ба як меоянд, уже ҳам моментҳо мешаванд. ҳастай даймаам. Ёр Маҳмад, баъзан дастаҳое ҳастанд ки бо се муҳофизатгари марказӣ бозӣ мекунанд, ҳастанд бо ду муҳофизатгари марказӣ бозӣ мекунанд, бо чор бозӣ мекунанд. масалан
برای دروازه‌بان یعنی برای تو کدامش قلایتر است خود را راحت‌تر حس می‌کنی چور باشه اگر 4 نفر زشید محافظتگر ما باشد 4 تا با خیلی خوب میشه هم به ما را چی میشه آسان‌تر میشه چند گل سر در این موسم در این موسم 13 تا 9 تا 13 تا همه 13 گل سر گل دردناکش کدام بود اون گلی که در خاطرت مونده است کدام بود از کدام دست سر دادی و کدام بازی بله گلی که از دسته هولبوک سر دادم شترافنوی جریمه یک 25 متر بود از 25 متر گل سر جریمه 25 متر بود سیوی از همه که در خاطرت مونده است سیو کردی کدامش بود در کدام بازی بود در بازی در چی بازی کردیم اسفره بازی کردیم همونجا یک توپی که ما دروازه برآوردم اما خیلی در یادم میمونه کمیدت کی است در از دروازه‌بان‌های دنیا با کی مانند بدن می‌خواهی در از دروازه‌بان با بوفون خیلی همین چیش هستم کدام صفت‌های دروازه‌بانی بوفون بتون هم چوز شلوکیش یا محمد تا سین سال بوفون در دروازه مقصد ایستادن داری خیلی ممکن یوشترا با بو برو انجام نگیرن مهنت میکنه موفقیت اگرچه دوستی را مشکلات زیادی دنبال میکند اما رهبریت عزم خود را عوض نکرده است یکم درجه مقصد ما برآمدن به لیگ عالی جمهوری تویستان بازی کردن با کماندوی دستای پرقوت جمهوری تویستان هست ما مقصدمون هست در مقصدمون همه چیزا هستن فوتبال جیهان تاریخ بای دارد در سابق دسته با نام‌های استرایتل و میخانیزاتور نیز فعالیت کرده است زمانی که دسته میخانیزاتور نام داشت برنده جام تاجیکستان شده بود و هم در دوران صاحب استقلالی که سراول سکا قمسنگیر نام گرفته با قشون‌های سرحدی تعلق داشت در لیگ عالی بازی میکرد متاسفانه امروز دسته فقط با ابتکار مؤسس فعلی بهادر خالقزاده فعالیت میکند و بس خیلی خوب میبود اگر دسته که ناحیه را معرفی میکند از جانب مقامات محلی نیز دستگیری میافت اگر باید کسیگری وای میشد یاردم میکرد ممکن کاماندا با سوستر بازی میکرد از طرف صاحبکاران ناحیه هست از طرف صاحبکاران دسته رو بسیار دستگیری میکنن هست فقط از طرف همین حکومت ناحیه اگر کم ترک بود دستگیری میشد با دسته هم خوبتر میشد هم با ما باوری داشتم که بود در بازی ها با موفقیت به دست میآوردن بلیتز پرسش داریم میخواهیم همین بلیتز پرسش رو با شما سلامت باشین لالیگا یا که پرمیر لیگا خیلی مرحمت همون لالیگا رو بگین با خوبتر میشه بوفون یا ترشتگن بوفون بسیار یک دروازه‌بان خوب است که خیلی بفیرم که سینی سالش به یک جای رسیده است نه که این خیلی دروازه‌بان بفیرم که یعنی بوفون کم است بوفون یک کارت سرخ یا که دو کارت زرد بفیرم همون یک کارت سرخ تیزتر بشود کلوپ یا گواردیولا گواردیولا بسیار یک مربی برجسته است بسیار در کماندای خیلی بسیار دستای خوب شکل بفیرم من که بوفون گواردیولا پله یا مارادونا در برای پله جوی گپ هم نیست بحث نیست باشد گل در اولی بازی یا در آخری بازی در اولی بازی وقتی که گل هم بزنن دسته با هم پرقوت می شود هم با خودش رو با خوبتر حس میکند چمپیونات جهان یا که المپیادا چمپیونات جهان باخت با بهترین بازی یا برد با بازی بدترین باخت با بهترین همون دسته خوبتر است بفیری من گل با سر یا با پای با سر بفیرم خوبتر است مسی یا رونالدو در همه جای امیر گفتنی هستم که رونالدو بازیگر خوب است بازیگر خوب جهان است نه بفیری من درباره مسی پرسین اگر مسی وای آدم نیست آدم این خیلی بازی نمیکند وای از دیگه بفیری ما که از دیگه سیاره اومدگی وای سلامت باشه برای شما موفقیت سلامت باشه باوری داریم که دسته دوستی رو در موسم آینده در لیگ
عالی مملکت بودید. سلامت موفقیت باشین. برای شما. سلامت باشین. دسته دوستی در این موسم همگی 12 گل زده است و همگی یک گل از حالت استانداردی است. وقتی درست گفتم ها؟ چرا از حالت‌های استانداردی اینقدر گل کم زده اید؟ شما همین حالت‌ها رو کارکرد نمی‌کنید؟ چرا نه کار میکنیم، بسیار کار میکنیم. ما دو حالتی که ضربه 11 متری پنالتی گفته میشد ما به خطا ثمر اینم با استاندارد حساب میخورد. از استاندارد بسیار استفاده میبریم ولی استانداردهایی که غیر پنالتی هستند مثلا جریمه‌ای همگی یک گل زده اید ها؟ حال حاضر یک مرتبه دیگر همین حالت رو ما کارکرد میکنیم. البته به پنالتی به دروازه‌بان ما در برنامه خود یک آزمون داریم، همین آزمون رسانیدن توپ با بالوچوب دروازه. حال حاضر اگر بچه‌های شما از همین عهده میبرند پس امید کردن ممکن است که در بازی‌های آینده شما از حالت‌های استانداردی گل زده میتوانید. ما در اینجا 5 نفر بازیگر هیئت دسته رو انتخاب کردیم و حال حاضر همین آزمون را بین آنها برگزار میکنیم ببینیم که آنها با بالوچوب دروازه رسانیده میتوانند یا نه. رفتیم مهمانشاه شروع میکند. قریب کرد بچه‌ها دستگیری کنین. مهمانشاه فوروارد نتونست، خوشبخت و بلند کامران هم میبینیم. کامران دستگیری میکنیم. کامران و قریب نبی محمد، نوبت نبی محمد. حال حاضر من دیده استودم که رنگ روی بختیار سرمربی آهسته آهسته سرخ میشود. خوب نه نشد. سرمربی عصبانی میشود، معلوم است که عصبانی میشود. خوب آخران رستم، ضربه رستم هم نشد. خوب بچه ها این آزمون است. البته همه مسی و رونالدو بوده نمیتواند و بختیار من با شما توصیه میدهم که بیشتر و بیشتر همین حالت‌های استانداردی رو کار کنید. اما در اینجا مؤسس دسته هم میخواهد یک ضربه بزند. بختیار من با شما توصیه میدهم که از مؤسس دسته بگذار بچه ها بیاموزن که چگونه مؤسس دسته همچون یک نفر با تجربه همین آزمون غالب اومد. بهادر موفقیت. من خواهش میکردم که به همین بچه ها همین نازکی را شما نشان بدید. دوستان عزیز با برگزار کردن همین آزمون برنامه فوتبال تاجیک را که از ناحیه جیهون برای شما آماده کرده بودیم به انجام میرسونیم. همیشه فوتبال را دوست دارید و با ورزش بمانید.